ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хонаҳои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Хонаҳои арзон, замино ва квартиро ҳастанд. Квартирои фурӯшӣ бо нархи арзон ва алишӣ аз территорияи Душанбе ва шаҳри Бохтар, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Ҳисору Ваҳдат, яъне бо дигар тарафҳо ҳам ҳастанд. Ва заминҳои фурӯшӣ ҳастанд ки бо нархҳои арзон, нархҳои 25 000 сомонӣ, 35 000 ва 40 000 ҳамин хел нархҳо. хонаҳои арзони тайёрам ҳастанд, баъд ки ҳамашон хонаҳои ҷудо карда баҳри шумо аз соҳибошон қабул кардем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкашто мекунем. агар шумо ҳам хел хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, дар WhatsApp имо рӯй кунем, мо фурӯшта мегузорем. 1000 рубл имрӯза баробар аст ба 134 сомонӣ. мошин навора сар мекунем. марҳамат, лайкотона фаромӯш накунед. рафтем. якум квартираи фурӯшӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар райони Фирдавсӣ гуфтага, кӯчаи Сомонияк, пушти магазини Самира. аз Гипразем то хонара мега то ҳамин квартира ҳамагӣ 300 метр роҳ. доми навастройка Сайбадрон бари мактаби 103 дом лаби роҳи Калонда қарор дорад. доми навастройка уже омода ҳама зиндагӣ дорам. хоб духонага квартира ҳастае ки дар 4 мошина қарор дорад. 49 квадрати метре, боб свет таъминастае, ошхона, баня, кухонӣ, термис ҳамаш ҳастае. ремонтҳои замонавӣ кардага бадон назди дар дуруни хона мегад, яъне мебелҳои кухони гарнитурша нав установка карданд ки ҳеҷ кали зиндагӣ кардагӣ нестае. қатиш термис дорад ва ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайёае. дар пеши дом мегад барадрон ҳастае, масҷид, мактаб, бозор ҳамаш қариб ҳастае. ҳуҷҷатҳои хона мега ҳастае, шаҳрномаи хариду фурӯш дорад, техпаспортам дорад. бозор, мактаб, бозорча ҳамаш дар наздикӣ, кухони гарнитур, мебел дорад. ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. бо нархи 285 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзонтарам мекунем мегад. вариантҳои алишиам ҳастае. ягон мошинои Opel Kadett ва Mercedes-ои сечка ё ки Corolla 1-2 ҳамхели боша мегад. алиш мекунем болоиш сумтиян. тоқа ба ҳамхели мошино ва кадоми суми холӣ кати мегира арзонтар метиҳанд. рақамо мегафони Тоҷикистон ҳастае, кор мекунад ва рақамо вавилон шуда имо, WhatsApp, Viber пайваст доранд. маълумот дигар маълумоти пурра аз рақамошон срочна бо арзон мекунанд. дуюм замини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, дар дуруни район шоя мегад, пеши бозор ва бозори молбозор мега соҳибшон. дута бозор мега дар пешош ҳастае. хоб 8 шотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона фунда мерехтаги аст. бадрон якта калидор, ошхона, баня ва подвалам дорад. даруни фундаментҳо мега даруншон мега санг пур кардаги астае. об свечам аст, гирдашта одамо зиндагӣ дорад. метавонед ки шумо уже хонатона сар кунед. то ҳамин замина мега то ҳамин фундаментҳо мега роҳи калон, яъне ки роҳ мега дора, роҳи мисол роҳ кардагие. одамо дар гирди ванашон зиндагӣ дорад, ҳамагӣ бо нархи 35 000 сомонӣ. дар наздикиш мегад бозори калон, молбозор, мактаб, садиқ, масҷид, мағоза мега ҳамаш дар наздикиш ҳастае. ягон мошина боша мега алиш мега кадоме ки сумкате мегира бо арзон мешавад 35 000 сомонӣ. барадон ина рақамошон кор мекунанд 100%. аз ҳамин рақамо бештар маълумотҳои пурраша гирен. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли заминои фурӯшӣ, квартира, хона, ягон чизи дигар барои фурӯхтан мошина бошад роҳӣ кунед, намехе сурат маълумотша мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотон нагузорем ва навори моро дар WhatsApp имотон падисаш кунед. раҳмат барои дастгиритон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район гуфтага аст, дар фабрика, дар роҳи Калон мега баъдро даромадани пеши купрук мега лаби канал, аз роҳи Калон мега даромади фабрика баъдро ҳамин хел соҳибшон гуфтиянд. ҷои созда мега. ҳамагӣ 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 7 дар хона кардага баъдро ки 7 дар хона, ошхона, баня, кухонӣ дорад. даруни хонаҳо мегад ремонт кардага аст. гирди хонаҳо маҳкам астае. ошхона, баня, кухонӣ дорад. 7 дар хона мегад временка тайёра мега соҳибшон. ин хона бадрон яъне ки фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ. бо арзон мешавад. ҳамин хона мегад уже одамо яъне иҷора ози штаги аст, иҷора мешавад. яъне ки шумо агар ҳамин хонаро харен, яъне ки иҷораш клен ҳаста ки хоҳен агар мисол ба иҷора додан ҳар моҳ мегад 2200 сомон мегад иҷорада одамо штаги ҳастанд. бадрон ҳамин хел мисол як оила иҷора штаги ҳастае. 7 дар хона аделна ҳастае. хоҳен иҷора метавонед, хоҳен худтон зиндагӣ карда мегиред. ҳамаш ҳуҷҷатош 100% аст. бадрон ина пеши фабрика
хайна рақамошон аста дар рақамошон имо ватсап пайваст дорад ва рақамҳои тоҷикистоншон кор мекунад. одамоне ки мегӯянд наличи мехарам бо арзонтар мекунем ҷои нағзе обсет пастен аста ҳама даруни хонаҳо бадрон ремонт дорад барои зиндаги кардан. маълумотҳои бештар ва пурраша аз рақамҳои тоҷикистон ва рақамҳои Россия ватсап доранд, маромат гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар қишлоқи Фурқат гуфтага аст. соҳибшон ноҳияи Ёвон қишлоқи Фурқат ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр бардорон, якта калидор ошхона баня кухни гирди хона маҳкам. ҳамаи хонаҳо не ки ремонтшон тайёр нест, не ки барои зиндагӣ нимаш тайёр аст ки метавонед шумо дар омада ҳозир зиндагӣ кунед. хонаҳои навсохта мисол ҳамаи хонаҳошон ремонт надорад. ин ҳамҷад бадон назди бо хеле ошхона хеле ҳоҷатхонашам ҳаст барои зиндагӣ мисол ҳозирашда. сирошам мегӯяд мефурӯшем бо нархи 115 000 сом мегӯяд соҳибшон арзона мегӯяд дар сирошни сомдаркура мегӯяд соҳибаш. рақамҳои телефоншон кор мекунанд ва рақамҳои Россияшон аст. дар рақамҳои Россияшон ватсапам пайваст доранд. одамоне ки наличи мегиранд мегӯяд бо арзон муомила мекунем. ина хабо дар навбе ҳамашон маҳкам хонаи нав арзонак ва тайёр. маромат дигар маълумот 115 000 бо арзона мешавад. дӯстони азиз, агар шумо ҳамахали хонаҳо дошта бошед фаромӯш накунед сурат маълумот роекремо фурӯшда мегузорем. фарқ надорад хонаҳай заминаи квартираи мошинаи ягон чизи дигар бошад барои реклама кардан мо тайёр дар хизмати шумо. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Фирдавсӣ гуфтага аст. шассе микрорайон мешавад бадон азиз, яъне пеши Саховат. якхонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад. 26 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона баня кухни термис дорад. пеши Саховат мега открити лестница отопление дорад. оби гарм хунук пешошуда мегӯяд мактаб ва садик мега ҳаст. шассе микрорайони шаҳри Душанбе. дастрош мегӯяд мефурӯшед бо нархи 230 000 сомони бадон азиз бо арзонтарам мешавад мега ремонти хона беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. 4 ошина бадон яъне ки открити лестница лаби роҳ ҳамаи чизҳои лозимиш дар наздикиш аст. одамоне ки мегӯянд наличи мегиранд бо ягон сум муомила мекунанд. рақамошон дар поини видео аст, кор мекунад. дигар маълумотша занг зада гирен. хона мехарен, квартира мехарен, замин мехарен, чизе ки мехарен дар комментар нависед. мо ҳам гуфтагои шуморо ҷудо карда дар видеои оянда навор карда пешкаштон мекунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бадром ҳаст аз территорияи Данғара аст ки тарафҳои қишлоқи Саргазон гуфтага аст соҳибшон. мисол заминои навда мега айроҳи галавни мегӯяд ҳамагӣ 700 метр роҳ. 8 сотиқ замина бадрон ки боз фундаментҳои ду дархонаи дига мегӯяд рехтагӣ тайёрай. пешошда мегӯяд турбаи об ҳаста мегӯяд айпеши замин мегӯяд мисол гузаштагӣ об гузаштага мегӯяд соҳибшон ош мега бе проблема бадон азиз. гирдашта бои хали ҳамсои зида маҳкам дастрош мега мефурӯшем бо нархи 25 000 сомонӣ. хай бо қатишон агар чанқа арзон мекунам мека инаша бо анех карда гире 8 сотиқ замин 25 000 сомонӣ. маълумотҳои як бор дига пурра ва сатфоидаша аз рақамошон гире рақамҳои билаи телефоншон инамда билайн навистага аст. ноҳияи Данғара қишлоқи Саргазон гуфтага аст заминои навда. дӯстони мо лайкотона фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. квартираи фурӯшии навбатии мо аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 13 микрорайон гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Хуҷанди Бостонӣ 13 микрорайон. якхонага квартира аст ки дар 6 мошина қарор дорад 45 квадрати метр. бо обсои таъмин аст. ошхона баня кухни термис дорад. пеши мактаби бисер мегӯяд соҳибшон садик ва бузургча мегӯяд дар пеши бадром. хона мегӯяд ремонтҳои замонавӣ мегӯяд евра ремонт кардаги аст бадром, яъне ки дом мегӯяд не ки лифт надорад. ремонтҳои замонавӣ тайёр дар омада зиндагӣ мекунем. ҳамагӣ бо нархи 200 000 сомонӣ мегӯяд соҳибуш бо арзонтарам мешавад. рақамҳои телефоншон ҳаст TCL 927 кати ҳамин рақамҳо кор мекунад. бо одамоне ки мехаранд мега ягон сум арзон мекунем. ҳамагӣ бо нархи 200 000 сом бадрон қатишон муомила ва савдо кунем. шумо хеле рекламотона фаромӯш накунед. мошинаи хонаи заминаи квартира чизе ки набошад инам хел сурат маълумотша мо дарои кунед. дар ватсап имо мо фурӯшда дар видео оянда мегузорем. лайкор разане навора подписаш кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Чиламазор гуфтага аст соҳибшон. ин дар тарафҳои охири қишлоқ мешавад ва саршавии тепа. ҷои хуб да мега одамо зиндагӣ доранд ва
ду тарафи хона мегӯяд маҳкама, девори ҳамсоё кати мегӯяд уже маҳкама барои хона кардан. ҳамагӣ 6 сотиқ замин аст ки замини ҳамвор аст бадрон ки мисол дута мегӯяд ҷойбори об мегӯяд ба пеши ҳамин замин кати мегзарад об мегӯяд ҳастад ва фармони сохтмон кардан мегӯяд дора мегӯяд, яъне сертификат ҳамаш қоида мегӯяд барои мисол хона кардан. одамо уже зиндагӣ доранд, шумо метавонед ки хона карда гирем. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 53 000 сомонӣ бардорон, кадоме ки агар наличӣ мегирад бо ягон сом муомила дорад. рақамошро дар поёни видео маромад занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ. аз корвон мегӯяд мегузори мерай камтар болотар роҳи гравзавод. сехонага квартираи бадрон дар дуюм ошина қарор дорад, яъне квадратша намедонем мегӯяд ҳисоб карда натонистед, яъне ки аз 50 мегӯяд зиёдтар. сехонага квартира дуюм ошина мегӯяд квадратша ҳисоб карда натонистем, яъне ки мегӯяд кушода даруни квартирао. боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис дорад. наздикиш дар бозор, мактаб, ҳамаи чизои лозимӣ ҳастай. дастрошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 312 000 сомонӣ бардорон, бо арзонтарам мешавад мегӯяд ё ки ягон хонаи ҳавлигиам бошад мегӯяд аз ҳамин территорияи ҳамин Душанбе алиш мекунанд. хай бо ягон вариантҳои хуби худтона пешниҳод кунед. рақамошро тисяла кор мекунад шаҳри Душанбе, аз корвон подар кӯчаи гравзавод. маълумотои пурра аз соҳибашон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, инашам аст аз шаҳри Душанбе аст ки пойтахт дар ноҳияи Шоҳмансор назди бозорчаи 9 километр гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Душанбе, Шоҳмансор, бозорчаи 9 километр. духонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад, 54 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, ҳама чи хона бадрон, яъне ки бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд соҳибшон. чизе ки дар ҳаминҷа аст бо ҳамаи чизе чораш метиҳанд. ҳамаш қоида бадрон ки ягон мисол чӣ надорад, медорем зиндагӣ мекунем. нархи квартира мега 380 000 сомонӣ аст, бо арзонтарам мешавад мега, кадоме ки агар харидори ҷиддӣ бошад мега аниқ бошад омада аз пеш бина арзон карда метиҳем. наздикии лаби роҳ ва бозорча ҳамин хел чизои лозимӣ дар наздикиш аст. рақамошро тисел аст, кадоме шумо харидоред марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳаст аз шаҳри бохтар аст ки шаҳри Қурғонтепа дар маҳаллаи дӯстии халқҳо ду гуфтага аст бадрон, яъне ки ин маркази шаҳр ва кривой мешавад. духонага квартираи бадрон ки дар 4 ошина қарор дорад, 41 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис дорад. доми 4 ошина аст ва квартираи 12 мега соҳибшон. боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, лаби роҳ, чизои мактаб, ҳамин хел бозор, хай сентр сомонӣ ҳамаш наздик. нархи квартира мега 240 000 сомонӣ аст бадрон, бо арзонтар муомила карда метиҳем мегӯяд мисол пул дар кура. ина рақамои тиселшон аст кор мекунад, кадоме шумо агар харидори аниқ бошен аз ҳамин рақамошон бештар маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, агар ки шумо хона харен, квартира харен, замина, чизе ки мошин харам бошед дар комментари нависен, мо ҳам гуфтагӯи шуморо ҷудо карда навор карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳаст аз территорияи ваҳдат аст ки дар бозорчаи Гулистон гуфтага аст соҳибшон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, бозорчаи Гулистони нав мега соҳибош. духонага квартира аст бадрон, дар дуюм ошина қарор дорад, 48 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни дорад. ремонти хона мегӯяд нав кардага аст, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ медоред зиндагӣ мекунед. дастрош мегӯяд мефурӯшед бо нархи 255 000 сомонӣ, бо арзонтарам мешавад мега соҳибшон. шаҳри ваҳдат мега маркази шаҳр мега пеши бозорчаи Гулистон. ҳамаи шароитҳои квартира омода ва тавира медоред зиндагӣ мекунед. одамоне ки мегӯяд наличӣ мехарам мега бо арзонтар карда метиҳем, яъне ки 255 бо арзон мешавад. рақамошро мегафона кор мекунад, марҳамат дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯширо бадорем, хеле мисол хонаҳай чизе ки набошад дар WhatsApp имо мисол роӣ кунед, фарқ надорад хонаҳай, квартираи мошина чизе ки набошад сурат маълумотро ҳамаша нависа роӣ кунем, дар WhatsApp имо рекламада мемонем. хоб ин бод 12 хонаи фурӯшии мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.